Lexus GX 470 соли барориш 2004. Ман ин намуди берунаи мошин. Дӯстони азиз, як бародар хоҳиш карданд, ки ҳама тамоми мардуми шарифи Консоӣ ба саломе расонед гуфта, аз номи ҳамон бародар ба мардуми Консои салом. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон чор электропакет, центр замок, коробкаш механик, дӯстон. Е автомат будааст, коробкаш автомат. Борто компютер, климат контрол, мультирул, ҳама наворотош ҳаст. Пробегаш чанд? Ябо ҳамто калитиша топти. Пробегаша бинед. 162 ҳазор километр пробег. Ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Маъмули сидениҳо малехи рӯйкашҳои замонавӣ кашида мондагӣ, боз люкам дорад. Балонош нав. Мана. Мотор 470 гусосиян, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта газ киди? Расход газ ки нагаштагам. Газиша кос кардем, рӯдораш корнам ки кардам. Намедонам бензин гаштем. Бензин киди чандта? 15-16 литр ба 100 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин, дӯстони азиз. Иҷозатош то кие? Сиёҳ шиша? То моҳи июн. То моҳи июн будааст. Иҷозати махсуса. Нархи мошин 190 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 730 35 02. Зафира Элеганс соли барориш 2001. Ин намуди берунаш, мана ҳуҷҷатош як соли набудааст. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Ҳамту бинед. Дохили салон чор электропакет, ду оиначаҳои пеш электроника, коробкаш механик. Инҷа CD плеер дорад, мультирул, пробег 189 ҳазор километр пробег. Ва ин ҳолати салони қафои мошин, дӯстони азиз. Мотор 1.6, сӯзишвориш бензин. Газа дидагиш неоли. Расход чандта? Расхода 6 литр, 7 литр ва 100 километр мегардад. Бар ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 55 ҳазор сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 707 26 29. Сечка Классик соли барориш 99. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Ҳам муоинаи техникиш, ҳам иҷозати махсусаш яксолина. Лада X-Ray соли барориш 2019. Ман ин намуди берунаи мошин, дӯстони азиз. Мошин нав омдагӣ гуфтасиян, аз Россия гирон омдагӣ. Ман ин муоинаи техникиш, иҷозати махсусаш. То моҳи июне, муоинаи техникиш то моҳи феврале. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳай, ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет. Ман ин коробкаш чӣ хеле ки дида истодед, коробкаш механик. Ман инҷа CD плеер дорад. Ман инҷа CD плеер дорад, дӯстон, мультирул, пробег. Пробегаш ҳам мефаҳмем, дӯстони азиз. Ман ин ҳолати салони мошин чӣ хеле ки дида истодед. Ин ҳолати салони қафои мошин. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Гази Евро 4 нав часпондагӣ гуфтасиян. Расход чандта газ киди? Ҳа, чен кидиги не. Бензин киди чандта мегардад? Экономичный гуфтасиян. Ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 110 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 45 42 8 дӯстон. BMW 523i соли барориш 98 дӯстон. Ман ин намуди берунаи мошин, рангош матовый мана. Ин то моҳи мая ҳам муоинаи техникиш, ҳам иҷозати махсус аст. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, 2 оиначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат. Ман инҷа магнитофон дорад дӯстон. Ду сиденияҳои пеш обогрев сидения, мултирол, рӯлош лифт. Ҳозир пробегашам мефаҳмем. 386 000 километр пробег дӯстон. Ин ҳолати салони мошин, сиденияҳош кожаный, ҳам сиденияҳо лифт. Кафош. Ин ҳолати салони кафои мошин дӯстон. Мотор 2.5, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расход 80 та мегардад. Расходаш 10 та газ ки 80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 54 72. Сешка элеганс, соли барориш 96. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин ҳуҷҷатош. Муоинаи техникиш то моҳи марте, иҷозати махсусаш то моҳи июле. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон 4 электропакет, коробкаш механика, ман инҷа CD плеер дорад, центр замок, монитор, пробег 572 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин. Ман ин ҳолати салони кафои мошин. Мотор 2 объемный керак будан, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 та газ ки 90 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 40 000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 212 16 85. Сешка классик. Мерседес-Бенз соли барориш 91. Ман ин намуди берунаи мошин дӯстони азиз. Ман ин намуд аз кафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон коробкаш механика, инҷа CD плеер дорад, пробег 226 000 километр пробег. Ин ҳолати салони кафои мошин. Боз инҷа люкам дорад. Мотор 1.8, сӯзишвориш газ, бензин. Расход чандта? Расходаш 10 газ кири 80 километр мегардад. Ин ҳолати мотори мошин, дӯстон. Нархи мошин 27 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 616 13. Сешка Классик, соли барориш 96. Ман ин намуди бернаи мошин, дӯстони азиз. Ман ин намуд аз қафои мошин. Ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Дохили салон ду электропакет, коробкаш механика, манҷа CD плеер дорад, центр замок, пробегаш 289 000 километр пробег. Ман ин ҳолати салони мошин, ҳолати салони қафои мошин. Аболи сиденьяҳо мехе рӯйкашҳои замонавӣ кашидагӣ, дӯстон. Мотор ду, сӯзишвориш газ, бензин, гази Евро 4. Расход чандта? Расходаш 10 газ кири 80 километр мегардад. Ман ин ҳолати мотори мошин. Нархи мошин 45 000 сомон, боз савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 489 23 23.